тамошобинони гиромӣ салом. дар ҳафтаи сипаҳри гардида ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин аз тарафи ҷиноятпешагон содир гардида бошад ҳам, вале сари вақт аз ҷониби мақомоти милитсия гумонбарони ҷиноятҳо ошкору дастгир карда шуданд. барномаи иттилоотии криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ ки баёнгари вазъи ҷиноии як ҳафтаи охири кишвар аст, ин лаҳза манзуратон менамоем. дар студия бо шумо моҳрухсор таваллузода. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. нобасомониҳо дар оила, оқибат зан бо табар шавҳари худро ба ҳалокат расонид. از روزی پیری شده آمدن روزم ندادگی بود فرزند تو بود چه خیلی که رفتن خود زدن زخمم نمیدون ҳаваси айшу ишрати ҷавон ва даст задан ба ҷинояти дуздӣ. аллахой барои дӯзӣ ба даст овардаамро дар марказҳои бехушӣ бо кайф сафу сарф мекардам. рейди навбатии кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ, боздошти чанд тан аз ронандагон дар ҳолати мастӣ, ошкор гардидани беиҷозатномаи сиёша идора кардани воситаи нақлиёт дар пойтахт. ин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ.